дастаи наврасони то 17 солаи Тоҷикистон марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2025-ро бо муваффақият пушти сар намуданд. ҳарифи миллипӯшони меҳан дар бозии охирини гурӯҳи Ҷ наврасони тими Умон маҳсуб мешуд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи бишани шаҳри Сингапур баргузор шуда бо 2 голи ба иҷоби футболбозони мо хатм гардид. аз дақиқаҳои аввали рақобат шогирдони Марко Раҷини дар хати ҳамла фаъолии худро нишон дода кӯшиши рахна кардани дарвозаи ҳарифро менамуданд. бо вуҷуди имкониятҳои голзанӣ дар қисми аввал ҳисоб кушода нашуд. дар дақиқаи 71-уми нимаи дуюм аз ҳайати эҳтиётӣ Муҳаммад Назриев ба майдон омада голи зебоиро таслими тури ҳариф кард ва ҳамин гуна ҳисоб боз шуд. муваффақ мешавад тавассути зарбаи Муҳаммад Назриев ки чанд лаҳза пештар ба майдон омад. ҳисоб 1-0. бо гузашти расу 10 дақиқа футболбози мазкур голи дуюми худро ба самар расонда пирӯзии тими моро таъмин намуд ва дар ин баробар ба номаш дублро сабт кард. маврид ба зикр аст ки дар бозии дигари ҳамин гурӯҳ мунтахаби наврасони Сингапур бо ҳисоби бузурги 14-0 тими Гуамро ноком намуданд. бояд таъкид дошт ки марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2025 миёни дастаҳои наврасони то 17 сола аз 3 то 17 апрели соли оянда дар Арабистони Саудӣ баргузор мешавад. имконияти бартараф кардани он ҳам ҳаст. пас анҷом мешавад ва садои иштаки довар аз фарҷоми ин рақобат дарак медиҳад. тими наврасони Тоҷикистон бо ҳисоби 2-0 пирӯз мешавад. ҳамин тариқ баъди ғалаба дар даври сеюм миллипӯшони кишвари мо дар гурӯҳи Ҷ соҳиби 9 хол шуда аз зинаи якум ба даври ниҳоии ҷоми Осиё 2025 роҳат гирифтанд. дар зинаи дуюми ин гурӯҳ тими Умон бо касби 6 хол қарор гирифт. зинаҳои сеюм ва чорумро бошад мунтахабҳои наврасони Сингапур ва Гуам соҳиб гардиданд.